ба муносибати ҷашни наврӯз дар шаҳри турсунзода чорабиниҳои гуногун ҷараён дорад. сокинони касбу кори гуногун дар марказҳои фарҳангӣ фароғатӣ ба сайру гашт баромада якдигарро ба муносибати ҷашни наврӯз табрик мегӯянд. зеро наврӯз яке аз кӯҳантарин ҷашнҳои миллати тамаддунофари тоҷик ба ҳисоб рафта, маҳз дар замони соҳибистиқлолӣ бо кӯшишу талошҳои пайвастаи роҳбари давлат мақоми байналмилалӣ гирифт. дар ин рӯз дар деҳоти шаҳри турсунзода низ чорабиниҳои гуногун ба муносибати ҷашни наврӯз ҷараён дорад. инчунин дар ҳамин рӯз дар шаҳри турсунзода чанд иншооти нав ба истифода дода шуд ва сокинони шаҳр бо шукргузорӣ аз фазои тинҷу орому осудаи ватан ҷашни наврӯзро таҷлил доранд. қабои сабзи табиат, насби шиору овезаҳо ва ба бар кардани либосҳои миллӣ аз ҷониби бонувон наврӯзи хуҷастапайро дар шаҳри турсунзода таҷассум мекунад. тадбирҳо дар ин самт дар асоси нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр анҷом дода шудааст. хурду калон бо хушҳолӣ ва фараҳмандӣ ин ҷашни аҷдодиро таҷлил доранд. наврӯз асосан ҷашни фараҳу хушҳолӣ буда, дорои маданияти баланду омӯзанда будани миллати тоҷикро ифода мекунад. ин дар эҷодиёти халқ низ хуб тасвир ёфтааст.
بهار آمد چمن گل پیش آمد، دلی ما بچگان در جوش آمد. دویدیم و به سوی باغ رفتیم، همه مانند گل بالیده گفتیم. درختی نو و باغی نو شنانیم، درختی سیب و زردآلو رسانیم. همان سالی که آنها بار آرند، به ما خرسندی بسیار آرد. میچورین وار باید هر جوانی، نماید کشف سیری باغبانی. امروز جمالی تو بر دیده مبارک باد، بر ما هوسی تازه پیچیده مبارک باد. گلها چو میان بندد، بر جمله جهان خندد. ای بر گل صد چون گل خندیده مبارک باد. خوبان چو رخت دیده افتاده و لغزیده، دل بر در این خانه لغزیده مبارک باد. نوروزی رخت دیدم خوش اشک بباریدم، نوروزی چنین باران باریده مبارک باد. به گفت زبانی تو، به حرف و بیانی تو، از باطل تو گوشت بشنیده مبارک باد. تازه و آزاده کردن کوچه و محله و خانه ها از جمله سنت های جشن نوروز به حساب می رود. این زمان ساکنان شهر ترسونزاده در پیروی به تاریخ و تمدن آموزنده توسط انجام دادن همین گونه تدبیرها نوروز را در سطح بلند تجلیل می کنند. در تمام گوشه کنار شهر ترسونزاده در تجلیل جشن نوروز هستیم و ما ساکنان دهه خرطاخ در عرفه جشن نوروز، در تجلیل جشن نوروز و تازه کنی خانه ها، چون که این عنعنه های از قدیم به ما میراث مانده است. آرا دادن بام و گوشه های حولی ها، سفید کنی حولی ها که اینه که از رمزهای قدیمه نوروز می باشد قرار داریم. اینچنین در این جشن دختران ما یک جای جمع آمده به کشیده دوزی مشغولند و کودکان در این جشن به سناگویی مشغول می شوند که این از عنعنه ها از قدیم به ما میراث مانده است و همه ساله در جشن نوروز این عنعنه ها رو ما به سامان می رسانیم. جشن نوروز جشن بین المللی اعلان گردید. ما از این بالیده رو گشتیم و باز عنعنه های قدیمه نوروزی را که از قدیم به ما میراث مانده بود از نو احیا نمودیم. مبارک باشد، خان زنید، آفرین. آفرین بچه هاتون، نوروزتان مبارک، بهارتان مبارک شود. آفرین بهارتان مبارک شود. نوروز شد و سیر گلی لاله بیا، در باغ دلم بچه‌ک خاله بیا. تو دور نما از دل خود بخل و حسود، باز رقص و سرود سیر گلی لاله بیا.
наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимтарини аҷдодони мо ба ҳисоб рафта таърихи 6000сола дорад. дар тӯли 6000солаҳо ниҳоят мушкилиҳои зиёдеро аз сар гузарондааст. бисёр аҷнабиён мехостанд ки ин ҷашни миллиро аз байни мо баранд, лек аҷдодони мо ин ҷашнро боз қавитар, пурзӯртар, ифодагар намуда таҷлил мекарданд ва ин ҷашне аст ки ҷашни табиӣ аст, ҷашни зиндашавии табиат дар фасли баҳор аст. бо ташаббуси пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон ин ҷашни анъанаҳои миллӣ, таърихи кӯҳанбунёди мо яъне наврӯз аз сари нав эҳё гардида ва дар тамоми ҷаҳон ҳамчун ҷашни байналмилалӣ қайд карда мешавад. ба ҳамагон маълум аст ки соли 2010 ҷашни наврӯзро дар созмони милали муттаҳид мавриди баррасӣ қарор доданд. дар ҳақиқат исбот карданд ки ин ҷашни кӯҳанбунёд аст ва ҳамчун рамзи дӯстӣ, ҳамчун рамзи созандагӣ, бунёдкорӣ, эҷодкорӣ, дӯстию рафоқат эҳёгар аст. дар сояи сулҳу дӯстӣ, яъне дар сояи ваҳдати миллӣ тамоми ҷашнҳои таърихӣ ҷашн гирифта мешавад ва аз ҷумла ҷашни наврӯз дар шаҳри Турсунзода ҷашни наврӯз дар сатҳи фарҳангию фароғатӣ ҳар сол қайд карда мешавад ва имрӯз мана ба шумо маълум аст ки ҳама бо як рӯҳи болида, бо як дили нияти пок, сарҷамъӣ, дӯстона дар ҳама ҷо мана сарҷамъ шуда ин ҷашни наврӯзии аҷдодони моро дар сатҳи баланд қайд карда истодаанд. наврӯзи хуҷаста ҳар баҳорон ояд, монанди нигори дар гулистон ояд. бо омадан аз замин шавад гулафшон, бо савти ҳазор лолаю райҳон ояд. наврӯза ба навбаҳор кай мебинам, гулҳора ба шашқатор кай мебинам. гулҳора ба шашқатор дар фасли баҳор, дунёра ба як қарор кай мебинам. чу наврӯзи аҷам омад баҳор шуд, чаман сабзиду саҳро лолазор шуд. шунидам чаҳчаҳи он булбули зор, дилам лабрезу шайдо беқарор шуд. ҳунармандӣ ҷузъи муҳими маданияти миллати тоҷикро ташкил медиҳад. имрӯз дар шаҳри Турсунзода бо истифода аз тамаддуни омӯзандаи миллат бонувон ба истеҳсоли атласу адрас машғул буда тавассути офаридани зебоӣ дар ташаккули маданияти баланд саҳмгузорӣ мекунанд. аз соли 2011 ман то инҷониб ин корро давом дода истодам. ҳунарҳои мардумиро пеш бурда истодам. ба атласу адрасбофӣ, қолинчабофӣ, гулдӯзӣ, зардӯзӣ, кӯрпаю кӯрпачадӯзӣ, матрасҳо, болиштҳо дӯхтанро мо бо ҳамроҳии духтаро шогирдо ба пеш бурда истодаем. ҳунарҳои худамонро васеътар намуда истодаем. чанд сол аст ман дар хона ин корро мекунам. намудҳои атласу адрасу беқасаму аллочаву саллабофию ба мардҳо бо мо дӯхта ба фурӯш буроварда истодаем. бо мо духтарҳо дорем дӯхта матоъҳои буровардагиамона ба бозори худамонро ёфтагӣ ҳастем. 100 метр ба мо чанд намуди ранга меандозем дар ин. ҳар як намуди ранги риштаи сиёҳу сафеду сурху намуд. аз ин чанд намуд мо адрас мебурорем. агар аллочаи дигар чӣ бошад ва як намуд мебофем. ба монанди ин аллочаҳо як намуди сиёҳ катӣ мешад. ин бошад чанд намуди ранг мешад, чанд намуди адрас мебурад. ҳамзамон духтарон низ ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ фаро гирифта шуданд. давоми чанд соли охир дар ин марказ бонувон намудҳои гуногуни ҳунарро аз худ карданд. мо дар инҷо бисёр чизро меомӯзонем. яъне дар инҷо як хел ҳастанд духтаро ки
мана гулпарвариам вай мекунанд ёд мегиранд. Як хел духтаро ҳастанд ки чакандузия ёд мегиранд, кокулбофӣ ҳаста, мана муҳрагӣ духтаро меомӯзонем. ҳамаи ҳунаре ки мисол аз бибиҳомон, аз холаҳомон, аммоҳомон мондагӣ ҳаста ва ё кардан мо мисол ёд гирифтем. Бо дар инҷо музунда шудем. кулолгарӣ аз ҷумлаи ҳунарҳои қадима ба ҳисоб рафта, натиҷаи маҳсули ҳунармандон дар пешбурди рӯзгори ҳамагон васеъ истифода мешуд. имрӯз ин намуди ҳунар тавассути таҷассум кардани нақшу нигори миллӣ ташаккул дода мешавад. имрӯз мо ҳунармандон дар ҷодаҳои гуногуни ҳунар даст ба кор ҳастем ва ин ҳунари кулолгарӣ ки имрӯз мо машғул ҳастем, ин як риштае аз ҳунарҳои мардуми мо ҳаст. зиндашавии табиат ва зиндашавии тамоми мавҷудот аст ва ҳунари ҳунармандон дар ин фасл гӯем ки боз ҳам баъди фасли дай боз аз сар нав эҳё мешавад. ҳунари кулолгарӣ дар давраи соҳибистиқлолии кишвар пеш рафт, зеро ки минтақаҳое ҳастанд чун минтақаҳои Суғ ва деҳаи Қаратоғи шаҳри Турсунзода ки он ҷо зодгоҳи устоз Мирзо Турсунзода аст ва ин хоке ки мо кор мекунем аз ҳамон диёр аст. шумораи зиёди ҳунармандон фаъолият мекунанд ва бо фаъолияти хеш дар пешбурди ҳунари мардумии кулолгарӣ самт доранд. ва ин шогирдоне ки имрӯз дар ин ҷо бо корҳои ҳам кӯзасозӣ, ҳам қолабрезӣ дар қолабҳо кор мекунанд, оянда як шогирдоне мешаванд ки дар пешбурди ин ҳунар боз ҳам ба дараҷаҳои баланд расида бошанд. мо дар ин фасл дар оғози наврӯз бисёр гӯем ки ба фаъолияти зиёдтар машғул мешавем ва кӯшиш мекунем ки молҳои худро зиёдтар дар сабку услуби миллӣ эҷод карда бошем ва бисёре аз шумораи корҳои эҷодии мо инҳо як тароватҳои таърихӣ фарҳангӣ доранд, чуноне ки мо дарвозаҳои қалъаи Ҳисорро сохтем ва инчунин дарвозаи Саразм, мазори панҷуреди устоз Абуабдуллои Рӯдакӣ ва ҳозир қалъаи Ҳулбуг рафта истодааст. ман чун ба наздикӣ рафта аз наздик дидам ва тамоми он нуқтаҳое ки бояд дар сохтани армағони таърихӣ бояд риоя шавад, ба ҳамаи ин аз ҷояш рафта дида омадам ва ҳозир дар ин мавзӯъ кор карда истодаем. молҳое ки дар Тоҷикистон истеҳсол мешавад, ба чашми ҳар як сайёҳе ки аз берун меояд вай фарқкунанда дарав маълум мешавад ва мо зиёдтар шток булбулое мебурорем ки вай бо сабки худи тоҷикона сохта шудааст ва он гӯем ки як мактаби устози ман буд, Ашурали Ёдгоров мекарданд ва имрӯз ман онро давом медиҳам ва имрӯз мо онро бисёр дар сатҳи зебо ба роҳ мондаем барориши онро ва дар ин баробар дар ороишоти кӯза, гулдонҳо, қаламдонҳое ки мо дорем зиёдтар мо бо нақшҳои атлас, адрас ва чакан зиёдтар истифода мекунем, ороиш мекунем, зеро ки ин нақшҳои миллии мост ва ман ҳамчун як ҳунарманд худро вазифадор медонам ки ҳамчун тарғибгари ин санъат бошам ва чун дар ташкилоти ЮНЕСКО ҳамчун мероси ғайримоддӣ чакане ки имрӯз дар Тоҷикистон бисёр зиёд истеҳсол мешавад ва ҳунармандон ҳазор занҳое ҳастанд ки бо ин ҳунар машғул ҳастанд, инро истеҳсол мекунанд ва мо ҳам ҳамчун кулолгар кӯшиш мекунем ки зиёдтар дар молҳои худ тарғибгари ҳамин ҳунар бошем. умеди он дорам ки дар ин наврӯз ва дар ин соли навӣ ки гӯем ки аҷдодии мо оғоз мешавад, боз ҳам қадрдонии мо нисбати ватан зиёд бошад ва гардишгарӣ дар ҳудуди Тоҷикистон зиёд бошад ва бо ин дасткушодӣ, бо ин меҳмоннавозие ки миллати тоҷик дорад, як сабабе шавад барои боз ҳам таҳким бахшидани
سیاحی خارجی در تاجیکستان. هنر این یک بیانگری فرهنگ ملت است و هر یک ملت رو به هنرش میشناسند و من امید میکنم که تاجیکستان در تمام رشته های هنری مردمی از این هم بالا رود، زیرا که ما ملت فرهنگی هستیم و محصول ایجاد کار ما باید که دستاویز برای هر یک سیاحی هم داخلی هم خارجی باشد. наврӯз аз кӯҳантарин ҷашнҳои миллӣ ба ҳисоб рафта ҳамасола дар фасли баҳор дар сатҳи баланд таҷдид карда мешавад. расму оинҳои ҷашни наврӯз дар эҷодиёти халқ нағз тасвир ёфтааст.